Пайғамбари Худо баъди намози аср буд, мегӯяд, баъди намози аср мавъиза кард байни саҳобаҳо. Байни мавъиза буд, ки хабар дод. Алҳол гуфт, аз дарвоза касе дохил мешавад, ки ҷаннат муштоқи ӯст. Ҳама нишаста буданд, нигоҳ кардан, даромад як одами оддие, аъробӣ буд. Нишаст, намоза хонду рафт. Фардо пайғамбари Худо боз мавъиза карданд, боз гуфтанд: алҳол ҷаннат муштоқи шахсест, ки аз ҳамин дарвоза медарояд. Боз ҳамун мард даромад. Боз сеюм рӯз ҳамин такрор шуд. Яке аз саҳобаи пайғамбар мегӯяд: ман ҳам муштоқи ҳамон мард шудам. Гуфтам, ин чӣ хосият дошта бошад, чӣ хислат дошта бошад, ки пайғамбар 3 рӯз пайваста вайра башорати ба ҷаннат доданд? Аз пасаш рафтам назди хонаш ва гуфтам: э дӯсти Худо, мехоҳам ҳамроҳи ту шабе сипарӣ кунам. Марҳамат, гуфт. Шаб бо ӯ, мегӯяд, ҳамроҳ будам. Намози зиёд надошт, садақоти зиёд надошт. Мисли ман намози панҷвақта мехонду меомад, дар хонаш хоб мекард. 3 рӯз ҳамин ҳазратро ман поидам, ки амали ира бифаҳмам, чӣ амал бошад. Чизе ёфт накардам. Баъдан маҷбур шудам, ки пурсам: чӣ амал дорӣ? Гуфт: ман як амал дорам. Гуфт, аввалан гуфт: чаро ту аз ман пурсон мекунӣ? Гуфт: зеро пайғамбари Худо 3 рӯз тура башорати ба ҷаннат доданд. Гуфт: ман як амал дорам, ки касе илм дорад, касе пул дорад, касе иззат дорад, ман ҳасад намехӯрам. Ман ҳасад намехӯрам, ки вай илм дорад, вай пул дорад, вай мол дорад, вай мошин дорад, вай хона дорад. Ман парвое надорам. Шояд ҳамин хислати ман хуб бошаду ҳамин хислати ману феъли ман дар Худои ман хуш омада бошаду маро аз аҳли биҳишт гардонда бошад.